Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 20 июл турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар ин турнир варзигари маъруфи тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари амрикои Трей Огден хоҳад шуд. Дар ин навор мо барои шумо маълумот оиди онҳо ва оиди бартарии онҳо омода кардем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Оғоз мекунем аз Лоиқ Раҷабов. Лоиқ танки тоҷикӣ Раҷабов, варзигари 33-солаи тоҷик бо рекорди 18 ғалаба ва 5 бохт. Ғалабаҳо: 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаути техникӣ ва 4 бохти дигар бо қарори доваро. Қад 1,75 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Раҷабов карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Алаш Прайд, PFL, Eagle FC ва UFC баромад кардааст. То соли 2019 Лоиқ рекорди бебохт дошт ва соли 2019 ӯ ҳамчун ҷангвари бебохт бо ташкилоти PFL шартнома баста дар 2 мавсими ин ташкилот иштирок кард ва 2 маротиба финалисти ин ташкилот шуд. Дар он ҷо Лоиқ бо чунин ҷангварони машҳур ба монанди Рашид Магомедов, Ислам Мамедов, Крис Вайд, Натан Шульте, Алекс Мартинез, Ахмед Алиев ва Рауш Манфио ҷангида буд. Соли 2023 барои Лоиқ имконият пайдо шуд ки дар муддати кӯтоҳ ба UFC барояд ва Лоиқ ин муҳорибаро қабул карда ҳамин гуна бо ташкилоти UFC шартнома баст. Дебюти Лоиқ дар ташкилоти UFC рӯзи 4 марти соли 2023 дар турнири UFC 285 гузашт. Ӯ дар ин турнир бо ҷангвари бебохт Эстебан Рибович вохӯрд ва дар муҳорибаи хеле дурахшон бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Баъд аз он мутаассифона дар муҳориба зидди Матеуш Ребецки шикаст хӯрд, лекин баъд маълум шуд ки Лоиқ ба ҳамон муҳориба бо осеб баромада буд. Охирон муҳорибаи худро Раҷабов рӯзи 2 марти ҳамин сол зидди Абдулкарим Ал-Селвадӣ гузаронид ва дар аввали 3-ум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард. Баъзаи ҷанги Лоиқ ММА аст ва ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хуб меҷангад. Ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад, лекин Лоиқ дар стойка ҷангиданро дӯст медорад. Акнун мегузарем ба рақиб Трей Огден. Трей Огден варзигари 34-солаи амрикоӣ бо рекорди 17 ғалаба ва 6 бохт. Ғалабаҳо: 11 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Ана бохтҳо бошад 3 бохт бо тариқи сабмишн ва 3 бохти дигар бо қарори доваро. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аз рекорди ӯ фаҳмидед, Трей Огден ҷитсер аст ва ягон ғалаба бо тариқи нокаут ё ки нокаути техникӣ надорад. Ҳамчунин ягон мағлубият бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ надорад. Қадди Трей Огден 1,80 см аст ва ӯ баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Огден карьераи касбии худро соли 2015 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳо ба монанди Titan FC, Bellator, LFA, Fury FC ва UFC баромад кардааст. Трей Огден аз соли 2022 дар ташкилоти UFC баромад мекунад ва аллакай 5 муҳориба гузаронидааст. 2 ғалаба, 2 бохт ва 1 ничия дорад. Ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро дар ташкилоти UFC бо қарори доваро ба анҷом расонидааст, ҳам бохтҳо ва ҳам ғалабаҳои худро. Охирон муҳорибаи худро Огден рӯзи 23 марти ҳамин сол зидди Курт Холобо гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Лақаби Трей Огден самурай аст ва ӯ камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсу дорад ва бояд гуфт ки дар замин ӯ дар ҳақиқат хатарнок аст. Акнун мегузарем ба таҷриба, тобоварӣ ва бартарии ҷангварон. Дар таҷриба аз рӯи рекорд онҳо қариб ки баробаранд, аммо сатҳи рақибони онҳо гуногун буданд ва бо каме бартарӣ таҷрибаро ба Лоиқ дода мешуд, аз сабабе ки ӯ муҳорибаҳои 5 раунда дошт ва 2 маротиба финалисти PFL шуда буд. Лекин дар бисёр муҳорибаҳо дида мешавад ки дар раундҳои охир Лоиқ каме хаста мешавад. Ана Трей Огден бошад доимо фаъолона меҷангад ва тобоварии хеле хуб дорад. Аз ҳамин сабаб таҷриба ва тобоварии онҳоро баробар ҳисоб мекунем. Стойка. Дар стойка Лоиқ албатта ки бартарӣ дорад. Зарбаҳои вазнине ки бо як зарба рақибонро ба нокаут равон мекунад.
абдулкарим ин суханҳои моро тасдиқ мекунад ва лоиқ то охири муҳориба хатарнок аст. Трей Огден бошад аз ҷангидан дар стойка наметарсад, аммо ӯ хеле эҳтиётона меҷангад ва кам риск мекунад, лекин хеле ва хеле фаъол аст. Доимо бо дастон ва пойҳо зарба мезанад. Зарбаҳои ӯ вазнин нестанд, лекин шумораи онҳо хеле зиёданд. Аз ҳамин сабаб бартариро дар стойка ба лоиқ медиҳем. муҳориба дар замин, ана дар ин ҷо ҳамаи чиз шавқовар аст. лоиқ греплинги хуб дорад ва вақте ки дар стойка ӯ хаста мешавад гӯштини худро истифода мебарад. лоиқ текдаунҳои хуб дорад ва рақибонро ба замин афтонида дар он ҷо онҳоро фавран шикаст дода метавонад. лекин ба ҳар ҳол барои лоиқ гӯштин ин дуюмдараҷа аст. ана барои рақиб гӯштин якумдараҷа аст ва ӯ на танҳо дар ҷуҷитсу хуб аст, ӯ текдаунҳои хуб дорад, граунд энд паунд аз боло, усулҳо аз поён. Огден дар замин бекор намеистад ва ӯ хеле фаъолона кор мекунад, чӣ аз боло бошад, чӣ аз поён. ва бо ӯ дар замин қувваозмоӣ кардан хатарнок аст, лекин ин маънои онро надорад ки ӯро дар замин шикаст дода намешавад. ӯ се бох бо тариқи сабмишен дорад ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯро низ дар замин шикаст дода мешавад. лекин дӯстон, дар замин бартариро ба Трей Огден медиҳем бо каме бартарӣ. лоиқ худаш текдаунҳои хуб дорад, рақибро дар замин идора карда метавонад ва граунд энд паунд ҳам дорад, аммо ба ҳар ҳол Огден дар замин каме бартарӣ дорад. прогноз мо дар ин муҳориба. дӯстон, дар якум назар Огден рақиби осон менамояд, аммо дар UFC ҷангварони сусро намегиранд. ҳамчунин ӯ на танҳо греплер аст, ӯ метавонад ки тамоми 15 дақиқа дар стойка ҷангад ва ӯ ин корро хеле фаъолона бо риски кам мекунад. лоиқ дар стойка доимо ба пеш ҳаракат мекунад ва доимо зарбаҳои вазнин мезанад. як зарбаи дақиқи ӯ рақибро аз пой афтонида метавонад. лекин мо фикр мекунем ки ин муҳориба тамоми 15 дақиқа мегузарад ва лоиқ дар ин муҳориба бо қарори доворо ғалаба ба даст меорад. Огден дар стойка эҳтиётона меҷангад ва риск намекунад. ҳамчунин ӯ манаҳи сахт дорад ки то ҳол ҳеҷ кас ӯро бо тариқи нокаут шикаст додагӣ нест. аммо ин MMA аст ва шояд ки лоиқ аввалин ҷангваре шавад ки ӯро ба нокаут равон кунад. дар умум ҳамаи чизро ҷамъбаст карда, мо фикр мекунем ки ин муҳориба бо қарори доворо ба фоидаи лоиқ ба анҷом мерасад. дӯстон, ин прогноз мо барои ставка кардан нест. ставка кардан ҳаром аст, ин чизро фаромӯш накунед. ин прогноз танҳо барои маълумот аст. охирон муҳорибаи Трей Огденро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон Теҷа гузоштем. шумо метавонед дар омада муҳорибаи пурраи ӯро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. ҳозир бошад шумо прогнозҳои худро дар комментария нависед ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.